рӯзатон ба хайру ба шодӣ дӯстони азиз. Умедворам ки ҳаматон сеҳату саломат ҳастед. Мо ҳам шукронаи худосозем хубем. саҳаркати хавозум дига хелам боша. Иҷо мо маҳваша тайёр кардем. Нигоҳ кунед шумо баҳо бутиед. Ина коронам харидем. Салом намагӣ? И саҳаркати вале хуболай. Принсессаи соли навӣ. дӯстони азиз, инам хеле хай барои табрикотон раҳмат. Барои Фарик табрикот нависед. Мо дина видео накардем. Аса ман миннатдорам. Хеле камтарак бенастроения чун ҳар вақта маҳваша ина механда. У рӯз хеле бадиавет буд, барои шодӣ карда ҳисобдори саҳар кардия ина механда. Ина хеле хавзи рӯз мера боба малимаша я падаркача мебара. Ку падаркачаш? охи ма Фариза падаркачаш ина Фариза инам хеле қатимон истодагияй хола моҳош аҷинача саҳари рӯз кати хастагия мадам фата бихарад будес мам фата бихарад мегум ки оли садик бири туда мехаре. Салом бугӯ чуҷа Фариза. Фариза инам хеле хай дӯстони азиз. Салом бугӯ маҳвашт худо. Бугӯ Фариза кутам. Хай сакт ховай. Ҳол бадавед агар яке гирифтем шуда ба салом мегам. дӯстони азизу меҳрубон, мо имрӯз эфир кардем. Касоне ки дар эфир набуданд ба ҳамо ҳами тортора як бори дигар нишон метим чӣ хел мо кадом тортора мо пухтем. Якум торт бо дастгирии шумо, бо дуои шумо дӯстони азиз, дина як ҳами подписчики мо занг задак сета торт заказ кард. Мо сета торта дар эфир оро додем пухтем. Ҳарчанде ки эфирҳои мо часпак шида рафтан, интернетмон тупид кард. Ба ҳар ҳол мора дӯстони азизмон дастгирӣ карданд то охири ҳами торта тайёр кардан бо мо буданд. Аз ҳамаш миннатдору миннатдори худ мерасонам як бори дигар. Якум торте ки тайёр кардем инаи, дуюм тортиш инаи, сеюм тортиш боша анаира тайёр кардем. Сета торт. Баъд дӯстони азиз, бисёре аз шумо бисёртар савол метиҳед ҳами чиёша ба чӣ мекунед, нами ҳарфҳоро ба чӣ мекунед. Ва мо ҳарфҳоро ба нами қолаб карти мекунем. Ина қолаб хардагем. Ира 55 сомон хардагия, шаварм хардагия. И ҳам ҳарф дора, ҳам рақам. ҳам ҳарфу ҳам рақам дора. Инами хеле ҳамира хардагия. Баъд гӯлакора боша ба инаи тайёр мекуна. Инаи гули садбар, гули рамашка ва я намуд нами шоколоди мини шоколода бо инаи. Инами хеле ҳамиёро тайёр мекунем. Баъд гуфтанд ки инаиёро ба чӣ, ба кадом насадка гул меандозӣ инаиёро ёки инаи гули садбарга ба кадом насадка гул меандозӣ апа гуфта савол метиҳанд. дӯстони азиз, насадкое ки ман бисёртар истифода мебарам инами насадкоанд. Инаиш чӣ хеле ки дидестед и баргай. Ман се намуд барг дорум. Инаи аташ, инаиам баргай, инаи дуюмуш майдак, инаи баргакора ба инами майда кардагим. Баъд сеюмуш инаияй. Ира дар ҳар ҷо метавонед бо истифода бибаред. Инаи ҳам баргай, ҳам метавонед ина дар инаи кардагим. Ҳами қолаб ай ҳамиай. Инами насадкай дӯстони азиз. Насадка ё рақам дора, ина 65 намедонам. ҳамуҷа нигоҳ мекунам ба мегирам, намедонам ак рақамошо асосӣ намедонам. ҳамун нигоҳ мекунам гирифтан мегирам. баъд гули садбарга боша ба инаи меандозам. Ба инаи баъд даболои инаи хеле даболои камтарак крем мерезиву хеле тов дода кардам мегирӣ. баъд инаи ош обични инаи насадкаро ман истифода мебарам барои инами тов додани ҳамиё, инаи гӯлако, инами ҳамаш ба ҳамин насадкай. ҳами полни ёки инаи ба ҳамин насадкай. Инаишам ба ҳамин насадкай. Инаи поёнои иям ба ҳамин насадкай. ҳамин насадка хеле насадкаи беҳтарина ина. Инаи намудуш бо ҳамира инаи намудуш ҳастай.
бо ҳамира бо калон таракаш аста. Ин хеле калонаи бо нисбати во камтар хира тофтеста. Ин хеле нисбати вош калон таракай. Дандонакош калон таракай, ҳуй тараки калон таракай. Ина насадкое ки ман бисёртар истифода мебарам. Ина миёянд. Хеле оқ истифода намебарам. Як бора ё ду бора истифода бурдам. Инам хеле бо насадка дорум ба ғайра ё доруму ва ёро оқ истифода намебарам. Насадкое ки ман бисёртар истифода мебарам. Ина миёянд дӯстони азиз. Баъд мегӯяд кремаш. Креми инаира дирнуш. Креми чиай? Заварной крем боринайда. Ҳозир як рӯз када нишон метем. Ман нишон додагиам дар влоги Прагам астай. Агар чӣ набошад, душвор набошад, омада тамошо кунед. Ман нишон додагиам. Баъд инаи бисквито ман асосан ман инаи гулакоша ба дилала меандохтам. Баъд гуфтан дилала фачай, дилала бемазай, дилала итай, дилала утай. Баъд гуфтан креми шеф созай. Ман ҳозир креми шефкати истифода мебарам. Мутаассифона креми шефам тамом шуда. Аммо қутиша партофта будам. Мусора бурда партофта. Моли набоша мевардам нишон медодам. Шеф дукан кабутакай. Навай болоша ба ҳамун гулакора ба ҳамун оро метем. Даромша боша қаймоқ. Қаймоқи кило ки гуфтан ки номуш чиай, суратша нишон бите. Ман номша намедонам, чиша намедонам. Ҳамун фурӯшанда мерави қаймоқ барои торт мегӣ. Ҳаминҷоя дар Тоҷикистон бисёри бадай. Бисёри бадам ҳастай, лекин ҳар ҷода ширинош нестай. Ҳамун ма чанд худам мечашам, пеша тайёр кардан мечашам ку кадомиш ба мазай. Ҳами ай се ҷо гирифтем, ай ҳама ба мазаш. Ҳамун дар садбарг будай. Бо ҳамун шаварма роҳӣ кардам. Бароям ё бо ай садбарг овардак. Ба ина ёро мепурсанд шумо ай куҷо мегиред? Мо ёро ай садбарг мегирем. Инаиш хай инаишам ай садбарг мегирем. Инаи тагака гуфтан. И оҳанияй ай мо оҳанияй шишагиш хубай гуфтан. Мо якум оҳаниша харидем. Баъд хай шишагиша дидем ки ира 220 харидагием. Баъд гуфтан ами рангора ай кадом чӣ хели ранг истифода мебарем? Ина рангое ки мо истифода мебарем. Инами рангоам дӯстони азиз. Ҳамаш ай як фирма. Фирмаи чиай? Топ декорай чиай? Ҳами хеле ҳами бениҳоят зурай не талхам нестай. Ягонча агар бисёрам будозӣ, ман аҳамият додагиам агар бисёрам будозӣ талх намекуна. Ин хеле рӯшани бадам намекуна. Инами чӣ хеле ки дар ҳами сураташ нишон додагия ҳами зиёд намешава. Чанд қе будозӣ талхам намешава. Ина мо чанд олия фиолетовиам доштем, розовиам доштем. Моша хай навардам. Ай ҳама ранго дорем. Нархи и боша як донаш 25 сомон. Ай дӯстони азиз хай хеле мебара. Ганда нестай. Хеле чӣ беҳтаринай. Баъд разрехителе ки ман истифода мебарам. Инами ай дӯстони азиз разрехлетел. Баъд ванилин. Барои асосан ванилина ман барои креми чӣ истифода мебарам? Креми ами Прага истифода мебарам. Шоколад боша. Бо барои гуфтан ки як чӣ гуфтӣ барои сметана. Сметана да инами ё ки сметана фарқ надорад. Сливки боша ё ки қаймоқ боша. Агар тинуктар боша метавонед инами загустител. Инами загустител будозед ғавс мекунад дӯстони азиз. Инамиро истифода мебарам загустител. Як донаи и 2.5 сомонай. Ина ё боша хай 1.5 сомонай. Баъд шоколад. Ина гуфтан чӣ хеле шоколад истифода мебаред? Мо инам хеле шоколади килоакӣ. Инами шакал. Инами номуд истифода мебарем. Сафеду сиёҳ. Фақат оли сафеди сиёҳ гирифтаем дӯстони азиз. Ва килои и боша 50 сомон. 50 сомонай. Мо ним килои мехарем ростигар. Ним кило инами ирӯз истифода бурдем. Дар Прага ами болоша гирифтаму иқаш мондай. Инаи сафедам қана гирифтам. Ин ним килои овардагия. Ҳамин рӯз овардагия шаварам. Инам хеле ним килоя мегирем. Фақат бигира ҳам хеле ним килоя мегирем дӯстони азиз. Ин буд абзори чӣ торт тайёркунии ман дӯстони азиз. Дар ҳамин ҷо боша влога ба поён мерасонам. То влогҳои оянда дар паноҳи худо бошед. Худо нигаҳдори ҳар яки мо ва шумо бошад. Хайр дӯстони азиз.